ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро мошинои боркашанд, мотоблокҳои фурӯшиянд, камазҳои фурӯшиянд, мошини фурӯшие бародаро баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед. ҳатман илтимос аз шумо як дона лайка биҷиқед. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. бародарои азиз, шумо чизе фурӯшӣ ки дошта бошед, рақамҳои ман WhatsApp ина дар рӯи экранан, дар WhatsApp равон кунед, иншоалло мо пешкаши харидорро мекунем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон боша. аз шумо ҳамиқа хоҳиш бародаро, як дона лайка, подписатсияро фаромӯш накунед. худо нигаҳбонтон. срочно трактори фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон. плугш қатиш фурӯхта мешавад бародаро. балонош 50%, аккумулятори нав дорад, масъалан намехӯрад. ҳамаш 100%, нархша 60,000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо. касоне ки харидоре нашуд ҳами трактор фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро балоношу салора хитон ҳамаша бинед. ҳамаш мега соза, ягон камбудӣ надорад, фақат балонош 50% созиш бародаро. марҳамат, занг занед. ваз 2107, соли баромадаш 2010 сола, сӯзишвориш бензин, мотор 1.6 инжектор, коробка механикаи. қарор дорад дар шаҳри Москва, қариби аэропорт Внуково. нархша 85,000 рубле мега, бо арзон мешавад. ина рақамҳош дар рӯи экран бародаро. имо WhatsApp дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. ҳамаш мега 100% бародаро. мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. касоне ки харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро срочно мотоблоки фурӯшӣ айн хитои нав овардагиай. ҳамаш қатишан, ягон камбудӣ надорад. ба падарш ҳами як бародаре ба падарша овардагия, падараш натонистаст кор кард, мефурӯшанаш бародаро. ягон ҷош айб надорад, ҳамаш 100%. срочно мега мефурӯшемаш. ина ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ даҳай бародаро. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. нархаш дар рӯи экранай. гурӯзавои хондаи Портер, соли баромадаш 2015 солаи бародаро, сӯзишвориш бензинай. айвагон нав фуровардагия бародаро. ҳамаш 100%, ягон нарх, ягон камбудӣ надорад. нархша 130,000 сомонӣ мега. Портер қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ай 130,000 сомонӣ бародаро, бо арзон карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашод ами Портер фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро гаштагӣ нест мега. нава, ягон камбудӣ надорад. марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. занг занед. грузовик Хондаи Портер, соли баромадаш 2003 сола бародаро, сӯзишвориш бензинай. дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад. гарантиш қатъиай. ина бародаро ҳамаш 100% қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархша 52,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ боше мега, марҳамат, занг занед, бо айпешӣ гап мезанем, савдош мекунем. марҳамат, касоне ки харидор боше, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. грузовик бародаро, ина ба соли баромадаш 2007 солаи, мошини боркаш дар ҳолати хуби беҳтарин мега, қарор дорад. истифода бурдагӣ состояниш 100% мега. уқа бисёр истифода бурдагӣ нест бародаро. состояниш соза, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 150,000 сомонӣ мега, ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. салоҳаш ҳамаш нави созанд, ягон камбудӣ мега надорад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик Зил, соли баромадаш 1991 солай. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша 65,000 сомонӣ мега. ҳамаш 100%, газ бензинай, бо 4 баллони навай. ина бародаро ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. нархи 65,000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидоре нашуд ҳами
зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. сӯздишвориш бензин газай бародаро, марҳамат касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик мерседес бенз атеко, соли баромадаш 2006 солай бародаро, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша 155 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. соли баромадаш 2006 солай бародаро. аз германия овардагия, ҳамаш 100% кузов, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. нархш 155 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин камаз дастрас кунед. трактор МТЗ 95D ина бародаро, соли баромадаш 2011 солай. трактор дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. нав айрасия овардагиай аз наздикӣ мега бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% ягон камбудӣ мега надорад. қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. нархша 160 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Дайво Ламбо, соли баромадаш 2006 солай. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 53 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. аз 53 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ҳами Дайво Ламбо фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш мега 100% ягон камбудӣ надорад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик КамАЗ, соли баромадаш 2004 солай бародаро, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 130 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мотори нав, ҳамаш 100% мега. маълумоти бештарро бо телефон қатъии мақсад занг занед, гап мезанем. рақамҳош 6985. аз 130 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод ҳами КамАЗ фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран. грузовик Хондай Портер, соли баромадаш 2003 солай бародаро, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад. мошин алиш намешавад. срочно сум дар кора мега. мефурӯшмаш 48 000 сомониш мега. аз пеши боша биёя мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. соли баромадаш гуфтем 2003 солай бародаро, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовой Газель, соли баромадаш 2006 солай. қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархш 35 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор навзадагия бародаро, раднои балоношанд. балонош баҷоанд, 80%. газ бензинай, кор мекунад, ягон камбудӣ надорад мега. мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. харидори аниқ бошад мега, занг занад, бо савдо карда мешавад. нархш 35 000 сомонӣ. балонош баҷоанд бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. грузовик Хондай Портер Д, соли баромадаш 2006 солай. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархш 75 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. дар ҳолати хуб қарор дорад мега. ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. нархш 75 000 сомонӣ бо савдо мешавад. касоне ки харидори нашод ҳами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бетаъриф занг занед, худона бо соҳибаш чақчақ кунед. ина бародаро КамАЗи мерседесӣ, соли баромадаш 2008 солай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 270 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ҳамаи маълумоти бештараш дар ҳамин рӯи экран бародаро навистагиай, ягон камбудӣ надорад мега. 100%. яъне бештар маълумоти дар рӯи экран полни навистагия бародаро. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ягон мега камбудӣ надорад. ҳамаш 100%. ина бародаро суратҳоша худтон бинед. касоне ки харидори аниқ боша, марҳамат ина рақамҳош дар рӯи экрани
шумо занг занед. газ 53 соли баромадаш 1999 солай қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Нархиш 25 000 сомонияй. бо савдо карда мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мега созай, ягон камбудӣ надорад, об мекашад фақат. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ҳамаш мега 100%, ягон камбудӣ надорад. марҳамат, занг занед. гурӯзавои газел соли баромадаш 2000 солай бародаро қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нархша 30 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон боша. ҳам як дона лайка фаромӯш накунед. ҳазор раҳмати калон.